салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи халқи Балуч. Обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. Рафтем. балучҳо халқи эронинажод буда бо фарҳанги анъанавии нажодӣ ва тақсимоти қабилавӣ мебошанд ки бо забонҳои зергурӯҳи шимолу ғарбии гурӯҳи забонҳои эронӣ сухан мегӯянд. дар қисмати ҷанубу ғарбии Покистон, ҷанубу шарқии Эрон ва шимолу ғарбии Афғонистон зиндагӣ мекунанд. ҷамъиятҳои калони балучҳо дар Аморатҳои Муттаҳидаи Араб ва Оман низ вуҷуд доранд. балучҳо мусалмон буда суннии ҳанафимазҳаб мебошанд. шумораи умумияшон дар тамоми ҷаҳон тақрибан аз 7.5 то 11 миллион нафар мерасад. аз он ҷумла дар Покистон 6 миллиону 200 ҳазор нафар, дар Эрон аз 2 то 5 миллион нафар, дар Афғонистон 567 ҳазор нафар, дар Омон 425 ҳазор нафар, дар Аморатҳои Муттаҳидаи Араб 100 ҳазор нафар, дар Туркманистон 30 ҳазор нафар ва дар Кувайт 20 ҳазор нафар мебошанд. забонашон балучӣ ва ҳамчунин вобаста ба минтақаи зист бо забонҳои форсӣ, урду, пашту, синдхӣ, панҷобӣ, арабӣ ва туркманӣ ҳарф мезананд. дар бораи маънои калимаи балуч ақидаҳо ҳаргунаанд. ба гуфтаи Йохан Хамсман, гӯё калимаи балуч аз калимаи мелухаи қадима ки месопотамиҳои қадим солҳои 2300-2900 пеш аз милод водии Ҳиндро ин тарз ном мебурданд, яъне он ҷое ки имрӯз балучҳо зиндагӣ мекунанд. Ал-Муқаддаси бошад соли 985 ба шаҳри Макранаи Ҳиндустон рафта, онҷо бо халқияте бо номи балусӣ шинос мешавад. ҳиндишиноси финландӣ Аско Парпола бошад калимаи мелухуро ба калимаи ҳиндигии млечха ё милаху баробар карда мегӯяд ки ҳиндиҳо ин калимаро барои ном гирифтани мардуми ғайриҳиндӣ, яъне пеш аз ҳама эронинажодҳо истифода мебурданд. аҷдодони балучҳо асосан мидиҳо ва парфиянҳои қадим ҳисобида мешаванд. аз сабабе ки Мидия ва Парфия дар шимоли бузурги Эрон ҷойгир буданд, аз нуқтаи назари таърихшиносон эҳтимол меравад ки балучҳо як қисмашон аз он ҷойҳо кӯчида ба ҷои ҳозираашон, яъне ба Балуҷистони имрӯза омадаанд. минтақаи Балуҷистони имрӯза бениҳоят гарм ва хушки биёбонӣ аст. халқи балуч дар таърих якчанд хонигариҳои худро доштанд. масалан султонияти Лангов соли 1437, сулолаи Тулпурии Балуҷӣ ки дар минтақаи Синдх солҳои 1733-1845 давлати худро доштанд. хонигарии Калат, хонигарии Макран, хонигарии Ласбела ва хонигарии Харан дар ҳайати Ҳиндустони Бритониёӣ то миёнаи асри 20 вуҷуд доштанд. инчунин ин чор хонигарӣ соли 1952 дар дохили Покистон иттиҳоди давлатҳои Балуҷистонро ташкил карданд, вале ҳамагӣ пас аз 3 сол, яъне соли 1955 ин иттиҳод аз тарафи ҳукумати Покистон барҳам дода шуд ва ҳоло ҳам балучҳо дар ҳайати Покистон буда давлати миллии худро надоранд. аммо даҳсолаи охир гурӯҳи инқилобчиёни балуҷӣ бо номи Балуч Варна барои озодии балучҳои Покистон муборизаро давом дода истодаанд. ин гурӯҳ дар худи Покистон ва дар баъзе аз дигари давлатҳо террористӣ ҳисобида шудааст. пешвои ин гурӯҳ Навоб Акбархон Муҳаммад бо лақаби Паланги Балуҷистон 26 августи соли 2006 аз тарафи ҳарбиёни покистонӣ кушта шуд. ба халқи балуч бурдбориҳоро дар ҳаёташон хоҳонем. бо ҳамин навор ба охир мерасад. ташаккур барои диққататон. фикри худро оиди мавзӯъ дар комментарӣ нависед. обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш накунед. қаблан ташаккур. хайр дар амони худо бошед.